афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салом бачаҳои азизу меҳрубони ман. имрӯз шумо афсонаи рӯбоҳи заринро мешунавед. афсонаи халқи тоҷик. инак бачаҳо омода ҳастед? ин тавр бошад, ман афсонаро сар мекунам. рӯбоҳи зарин. буд набуд, як пиразан буд. як набера дошт. наберааш осиёббон буд. як саҳар пиразан ба ӯ гуфт: бачаам, музди осиёбро ки гирифтӣ, барои ман як кулча пухта биёр. бача ба осиёб омад, гандуми як мардро орд карду муст гирифт. хамир карда дар танӯр кулча пухт. онро канда гирифту ба лаби танӯр гузошт ки хунук шавад. сараш хам ба дӯли осиё гандум меандохт ки ин дам рӯбоҳ омаду кулчаро гирифта гурехт. бегоҳӣ бо дасти холӣ ба хонааш омад. модаркалонаш пурсид: бачаам, кулча гуфта будам, овардӣ? гуфт: бибиҷон, як кулчаи бомазза бароят пухтам. ҳушам ба ордкунӣ буд ки як рӯбоҳ омада кулчаро аз сари танӯр гирифта гурехт. пиразан ба гапи набираш бовар накарда гуфт: чӣ хел рӯбоҳ будааст ки кулчаи маро мебурдааст? дурӯғ мегӯӣ. набира ҷавоб дод: коҳиш накунед бибиҷон, ман рост мегӯям. пагоҳ бибиҷон, ҳатман як кулчаи бомазза пухта меорам. пиразан гуфт: хайр, пагоҳ мебинем, рост мегӯӣ ё дурӯғ. рӯзи дигар шуд. бача омаду гандумро гирифта ба дӯли осиёб андохт. орд тайёр шуд. орди сабз сафед. хамир кард, нон пухт ки суб сурху иштиҳоовар. фикр кард ки ин дафъа агар дар паси дар наистад, ин рӯбоҳи макор боз меояду кулчаро медуздад. рафта дар паси дар истод. рӯбоҳ боз бӯи нонро гирифта омад. бача зуд дарро пӯшида гуфт: ой рӯбоҳи дӯст, куҷо меравӣ? акнун аҷалат расид, мемурӣ, илоҷи дигар надорӣ. рӯбоҳ гуфт: ой, маро накуш, агар раҳоям кунӣ, мераваму духтари подшоҳро ба ту гирифта медиҳам. ту як ҳайвон ҳастӣ. подшоҳ кӣ ҳасту ту кӣ ҳастӣ? духтари подшоҳро чӣ хел ба ман гирифта медиҳӣ? ту як ҷонвари маккорӣ. мехоҳӣ маро фиреб кунию аз чангам раҳо шавӣ. не, сар намедиҳам. рӯбоҳ гуфт: қасам ба саравлоди муқаддаси насли рӯбоҳ ки ман ба ваъдам вафо мекунам. бача гуфт: савганд хӯрдӣ, аз ин рӯ озодат мекунам. агар фиребам кунӣ, рӯзе боз ба дастам меафтӣ. он гоҳ мебинӣ ки туро чӣ кор мекунам. рӯбоҳро сар дод. рӯбоҳ то вақти намози шом сабр кард. он гоҳ ба боргоҳи подшоҳ рафт. баъд саҳни боргоҳро то саҳар пок кард. саҳарӣ бошад, баромаду рафт. рӯбоҳ бачаҳо як моҳ ҳар шом мерафту ҳавлии боргоҳи подшоҳро пок мекард. як рӯз подшоҳ вазиронашро ҷамъ карду гуфт: эй вазирҳо, вазирӣ кунед.
посбонҳоро бифармоед ки хоб накунанду посбонӣ кунанд. бубинанд ки ҳамин саҳни боргоҳи моро кӣ меробад ва чӣ мақсаде дорад. вазирҳо фармуданд. посбонҳо шаб хоб накарда ҳушёр боз истоданду рӯбоҳро диданд. як рӯбоҳи рангаш хокистарӣ омаду думашро дуқат карда саҳни боргоҳро рӯфт. аз ин сӯ ба он сӯ, аз он сӯ ба ин сӯ ҳама ҷоро рӯфта тоза кард. посбонҳо аз чор тараф баромада рӯбоҳро дастгир карданду назди подшоҳ бурданд. ана ҳамин рӯбоҳ будааст, рӯбанда, арз карданд посбонҳо ба подшоҳ. ҳа, рӯбоҳ, гуфт подшоҳ, чӣ эҳтиёҷе дорӣ ки як моҳ аст ки саҳни боргоҳи маро мерӯбӣ? рӯбоҳ гуфт, мақсади ман ба шумо хидмат кардан аст. дигар ҳеҷ мақсаду эҳтиёҷ надорам. дурӯғ мегӯӣ, маккор, оташин шуд подшоҳ. мақсадатро бигӯ. рӯбоҳ оҳ кашида гуфт, як мақсад дорам, лекин ба гуфтанаш ҷуръатам намеояд. бигӯ, амр кард подшоҳ. як бача дорам. шумо подшоҳи олам як духтар доред. мақсади ман ҳамин аст ки бачаяки маро ба фарзандӣ қабул кунед. ана. подшоҳ сухани рӯбоҳро шунида ҳайрон шуд ва ба фикр фурӯ рафт. баъди чанде сар бардошта гуфт, ман ба рӯбоҳ ки духтарамро додам, подшоҳони дигар бишнаванд, як бор не 100 бор ба ман лаънат мефиристанд. мегӯянд ки дар олам магар одамӣ пайдо нашуд ки подшоҳи ин кишвар духтари худро ба фарзанди рӯбоҳе додааст. ин кор ҳеҷ ба шаъни мо раво нест. баъд вазирҳо гуфтанд, подшоҳ, чӣ сукут мекунӣ? илоҷ ҳаст. моли шаҳри мисрро мефармоемаш. намебардорад, меравад, ҷои гилла намемонад. подшоҳ ришашро хорида ба рӯбоҳ рӯ овард. қалини духтари ман моли шаҳри миср. агар ёбӣ хуб, наёбӣ бегилла ба роҳат бирав. рӯбоҳ дум ликонда дар ҷавоб гуфт, чӣ будааст моли шаҳри миср? подшоҳ бо виқор гуфт, 300 сар чорпо аз гӯсфанд то бузу оҳуи кӯҳӣ. рӯбоҳ думашро ба нишони ризоият ҷунбонду таъзим кард. 1000 шукр, кам гуфтеду зиёд не. рафт дар як дарра рамаи бузу-бузғоларо дид. пеш-пеши рама сиркаҳо оромона мерафтанд. бузҳо саргарми чаро ва аз дунё хабаре надоранд. рӯбоҳ бачаҳо ба шаст давид ва бузҳоро давра гирифт. бузҳо аз тарс ларзида гуфтанд, эй рӯбоҳ, чӣ гап рӯбоҳ? рӯбоҳ думро хода карда гуфт, 100 аскари гурусна тиру камон дар даст ба ин тараф меоянд. ҳамаатонро кушта кабоб карда мехӯранд. бузҳо ин гапро шунида ба чор тараф гурехтанӣ шуданд. рӯбоҳ хурсанд шуда гуфт, эй нодонҳо, нагурезед ки ҷон ба саломат намебаред. сиркаҳо рамаро аз гурезогурез боз доштанду ба рӯбоҳ гуфтанд, эй рӯбоҳҷон, мо туро нағз мешиносем. ту аз ҳама ҳайвонҳо ҳушёру айётарӣ. бигӯ, роҳи халосӣ чист? рӯбоҳ боз ҳам хурсанд шуда гуфт, шумо ҳама ваҳшиед. дар кӯҳу биёбонҳо мегардеду аз дунё хабар надоред. бидонед ки ин мамлакат соҳиб дорад. вайро подшоҳ меноманд. подшоҳ намегузорад ки аз қаламрави мамлакати ӯ ҷонваре зарар бинад.
лашкари гуруснае ки ба сӯи шумо меояд душманони подшоҳи ҳамин мамлакат ва истилогаронанд. подшоҳ барои ҷонвароне ки ба ҳамлаи бегонагон дучор мешаванд паноҳгоҳе сохтааст. қатор шаведу аз ақиби ман биёед. ман шуморо ба паноҳгоҳи подшоҳ мебарам. рӯбоҳ ин гапҳои дурӯғро гуфту худаш ба пеш даромад. рама аз ақиби вай ба роҳ афтод. дар роҳ тӯда гӯсфанду оҳу бузҳоро дар таҳлукаву тозон дида мепурсиданд ки чӣ гап аст? агар хоҳед ки шуморо кабоб карда нахӯранду нобуд нашавед ба мо ҳамроҳ шавед, мегуфтанд сиркаҳо ба онҳо. тӯда гӯсфанду оҳу бо бузҳо ҳамроҳ шуда аз паси рӯбоҳ мерафтанд. ниҳоят ба боргоҳи подшоҳ расиданд. бачаҳои азиз, шумо идомаи афсонаи рӯбоҳи зарринро фардо мешунавед. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. شیرین برم